Welcome to Tajikistan. ибораест ки дар аввалин дарсҳои англисӣ ба милисаҳои тоҷик меомӯзонанд то ҳангоми рӯбарӯ шудан бо сайёҳони хориҷӣ истифода кунанд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар пасманзари эълони соли рушди сайёҳӣ барои шуморе аз кормандонаш омӯзиши забони англисӣ ва одоби муошират бо сайёҳонро меомӯзонад. Масъулони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Тоҷикистон низ гуфтанд, кормандони ниҳодҳое ки бо сайёҳон сару кор мегиранд бояд забони англисӣ ва муошират бо ҷаҳонгардонро биомӯзанд. Умарҷони Эмомалӣ, сухангӯи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, рӯзи 17 феврал гуфт, омӯзиши забони англисӣ дар миёни кормандони ин ниҳод оғоз шудааст. Ӯ гуфт, кормандони вазорат омӯзиши забонро аз калимаву ибораҳои оддӣ оғоз карданд. Соли 2018 дар Тоҷикистон соли сайёҳӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ унвон шудааст. Вазорату идораҳо вазифадор шуданд ки барои рушди сайёҳӣ саҳм гузоранд. арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ ва дохилӣ нишон медиҳад, ки таваҷҷӯҳи сайёҳон барои сайёҳат ба Тоҷикистон дар солҳои ахир афзоиш меёбад. Бо дар назардошти ин, соли гузашта кумитаи вижа барои назорати ин соҳа таъсис ёфт. Нуъмон Абдуғафурзода, раиси кумитаи навтаъсиси рушди сайёҳӣ, рӯзи 16 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфт, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, одоби муошират бо сайёҳон, фароҳам кардани шароитҳои маишӣ барои сайёҳон аз вазифаҳоест, ки бар дӯши мақомоти дахлдор гузошта шудааст. Сайёҳони қазоқ соли гузашта дар душанбе навори муносибати кормандони милиса бо худашонро пахш карданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон соли гузашта бар асоси ин шикоят ва шикояти як сайёҳи турк беш аз 20 корманди милисаро ҷазои интизомӣ дод. Кумитаи рушди сайёҳӣ мегӯяд, соли гузашта шаҳрвандони 146 кишвар аз Тоҷикистон дидан карданд. Дар маҷмӯъ шумори сайёҳон дар соли 2017 ба беш аз 430 000 нафар расидааст.